салом мегӯем ба ҳама нафароне ки китобдӯст ҳастанд, китобхон ҳастанд ва ба мутолиа намудани асарҳои гуногун шавқу рағбат доранд. Ин шумораи навбатии барномаи фурӯғи субҳи доноӣ аст ки дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ ки бо дастгирӣ ва ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарами муҳаммади раҳмон баргузор мегардад, пешкаши шумо мегардонем. мо дар ҳар барнома мекӯшем то шуморо бо ҳунару маҳорати китобхонони наврас ки дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ номнавис шудаанд ошно гардонем ва ин навбат мехоҳем то шуморо бо ҳунару маҳорати яке аз хонандагони муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 45 ноҳияи Варзоб ошно гардонем. хуб мутаваҷҷеҳ бошед. ман манзат шоҳзода меҳрафрӯз хонандаи синфи 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 мебошам. ташаккури зиёд. Инҷо рӯйхати адабиёти мутолиа намудаи шумо дар дасти мо аст ва мехостем донем ки шумо ҳама инро дар чанд муддат азбар намудед? ман ҳама инро дар муддати 2 сол азбар намудам. шумораи онҳо ба чанд мерасад? Ба 80. Ба 80. хеле хуб. Яъне шумо аз синфи 5 оғоз кардед? хеле хуб. ин лаҳза якчанде аз онҳоро барои мо номбар кунед. асарҳои мутолиа намудаи ман ин ёддоштҳо марги судхӯр, одина, 12 дарвозаи бухоро, духтари оташ, замини падарон, қисмати шоир, саргузашти собир, субҳи ҷавонии мо, восе, ёрони боҳимат. хуб биед боқимондаи онро ман мехонам. инҷо восе, Темур Малик, қисмати шоир, аломаи адҳам, тобистон, модарномаи лоиқ, ангораҳо, сози мунаввар, кулиёт, бепарастор, асари мунтахаб, модар, ҳикояҳо, мунтахаб, мунтахабот, савораи бесило, ҳар бешагумон мабарки холест, баъде ки осиёб бозмон, калила ва димна, пайроҳаи шинос, панди падар, рози ниҳон ва ғайра. дар ҳақиқат ҳам тамошобинони азиз, адабиёти мутолиа намудаи иштирокчии имрӯзаамон ба 80 мерасад ва ин навбат биёед дар бораи якчанде аз онҳо ба худ маълумот бигирем. хуб, сараввал дар бораи чӣ ба мо маълумот дода мехоҳед? дар бораи кадом асар? сараввал ман мехоҳам дар бораи асари ёддоштҳои устод Садриддин Айнӣ маълумот диҳам. ин асар асосан дар бораи худи шоир, яъне устод Садриддин Айнӣ меравад ки аввали асари ин чӣ тавре ки дар мактаби кӯҳна омадааст аз он меравад ва баъд аз он дар бораи худи устод, бародаронаш, модараш, падараш ва ҳамдиёрони ӯ ва қисми дуюми ин китоб дар мадрасаи Мири Араб таҳсил кардани шоир меравад. хеле хуб. яъне ин асари тарҷумаҳолӣ аст ва дар бораи зиндагии худи устод Садриддин Айнӣ нақл мекунад. хуб, асар аз чанд боб иборат аст? асар аз 3 боб иборат аст ва ман 2 боби онро мутолиа намудам. ташаккури зиёд. бобҳои мутолиа намудаатонро барои мо мегӯед? бобҳои мутолиа намудаи ман аввалаш дар бораи зиндагиномаи Садриддин Айнӣ ва боби дуюми он дар бораи таҳсил намудани ӯ дар мадрасаи Мири Араб мебошад. ташаккури зиёд. мегуфтед ки боби дуюм бо чӣ меанҷомад? боби дуюм ба хонаи Шарифҷони Махдум рафтани устод Садриддин Айнӣ бо яке аз муллоҳои кунҷакии худ Абдусалом меанҷомад. духтари оташ. духтари оташ ин асари яке аз адибони тоҷик Ҷалол Икромӣ мебошад ки ин асар давраи яке аз давраҳои таҳлукаовари Бухороро дар бар мегирад ва ин асосан дар солҳои 1900 мебошад ва қаҳрамонҳои асосии ин асар Фирӯза, Асо, Дилором Каниз, Оюми Кавшу Маҳсӣ, Шамсияи Ноком, Муҳаррами Ғарч ва дигарон мебошад. хуб, мавзӯи асосии асар чист? мавзӯи асосии ин асар дар бораи дӯсту рафоқат ва муттаҳид намудани мардуми шаҳри Бухоро мебошад. яъне дӯстию рафоқат ва муттаҳид намудани мардуми Бухоро, ҳамин тавр не? хуб, дар бораи бобҳои асар ба мо маълумот дода метавонед? бале, бобҳои якуми ин асар асосан дар бораи Дилором Каниз меравад. ин зани мардсифат хеле зани ҷасур буд ва вақте ки ӯ хурд буд, падару модараш ба беморӣ дучор гардида буданд ва аҳволи шаҳри Бухоро ки хеле вазнин буд, фарзандҳои худро ба фурӯш мебароварданд. вақте ки ин хабарро Дилором мешунавад, ӯ низ мехост ки ӯро бифурӯшанд ва ба падару модари худ орд ва дигар чизҳое ки барои зиндагӣ дар кор буд, онҳоро бигиранд ва
ва дилорумканис ҳамин тавр низ кард ва ӯ як халта аз қозикарлон, як халта оз ва як хум яъне як кӯза ба падару модари худ равған мегирад ва аз падару модари худ бехабар меравад ва дар он ҷо канизӣ мекунад. Вақте ки ӯ дар он ҷо канизӣ мекунад, дар он ҷо хело канизии ӯ ба хубӣ гузашт ва вақте ки ҳамаи канизон вақте ки ба дарбори подшоҳ меомаданд, онҳоро асосан дар пушт ва дигар аъзои баданашон тамға мезаданд, то ки вақте ки онҳо бигурезанд, онҳо бифаҳманд ки ин каниз аст ва ӯро низ ҳамин тавр мекарданд. Кифоя аст. Аз чанд боб иборат аст ин асар? Ин асар зиёда аз 20 боб иборат аст. Якчанд боби онро номбар кардам. Бобҳои аввал дилорумканис, фирӯза ва дигарон мебошад. Хуб, асар бо чӣ меанҷумад? асар бо он меанҷумад ки вақте ки фирӯза яъне қаҳрамони асосии ин асар бузург мешавад ва дар ҳарамсарои амир музаффархон ва амирони дигари бухоро зиндагӣ мекунад, дар он ҷо инқилоби бузург мешавад ва ин инқилоби октябр ном дошт ва ин соли 1917 шурӯъ мешавад ва дар ин инқилоб яъне фирӯза ба болои яке аз сандуқҳо баромада аз чашмони ӯ шарора мепарид ки ба духтари оташ монанд буд. Асамо шумо биёед ин лаҳза ягон асари дигарро интихоб мекунем. ҳотами той ва аспи ӯ. ҳотами той ва аспи ӯ ин яке аз асари шоири форсу тоҷик Саъдии Шерозӣ меравад ва ин аз бӯстони ӯ меравад ва инро Гулназар Келдӣ бозгӯӣ кардааст ва ин дар бораи ҳотами той ки ӯ хеле машҳур буд меравад ва бори шоҳ мебинад ки аспи ҳотами той чӣ тавр аспи хуб аст ва ӯ фармон медиҳад ки он аспро ба хонаи ӯ оранд ва аз ҳамин сабаб одамоне ки ба назди подшоҳ ба назди ҳотами той рафта буданд, онҳо дар он ҷо зиёфатеро мехӯранд ва мегӯянд ки ту ин аспатро ба подшоҳи мо тақдим мекардӣ. Аз ин гап ҳотами той дар хиҷолат монда мегӯяд, он аспе ки барои ман беҳтарин буд, ман барои шумо қурбон кардам ва онҳо аз ин ҷавобро шунида ба шоҳ мебаранд ва ин ҷавоб ба шоҳ хеле мақбул меафтад ва ҳотами той боз нуфузи худро бештар мекунад. Ташаккури зиёд. Мақсади ин асар чист? Мақсади ин асар дӯстӣ мебошад ки ҳотами той барои дӯстон ва подшоҳ шуда аспи беҳтарини худ ки дар мамлакат ягона буд, онро қурбон кард. Хуб, мегуфтед ки ҳотами той худ чӣ гуна инсон аст? ин шахси хеле сахӣ ва марди хеле хуб буд ки барои мардум ва шарафи худ бисёр корҳоро карда буд ва боре аз ҳотами той пурсиданд ки аз худ каримтарро дидаи? Ҳотами той дар ин ҷавоб мегӯяд, бале, ман боре ба назди як золе рафта будам ва дар он ҷо онҳо як сар гове доштанд ва писари он бо найза он говро бар ман зиёфат хӯронд ва инро худи ҳотами той гуфтааст ки ин шахс аз ман каримтар мебошад. Бале, ба ҳар ҳол новобаста аз он ки дар кишварҳо, дар мамлакатҳо ҳотами той барои нафарон бошанд ё ин ки набошанд, мо бояд ҳар як нафар худаш кӯшишу ғайрат кунад ва чуноне ки омадааст як хоркаши оддӣ мегӯяд ки ҳар ки нон аз амали хеш хӯрад, миннати ҳотами тоӣ набарад. Ташаккури зиёд. Хуб, биёед ин лаҳза мегузарем ба як асари дигар. Интизорӣ. интизорӣ ин яке аз достонҳои бузурги устод Мирзо Турсунзода мебошад ва ин асосан ин достон ва дар риштаи назм эҷод шудааст ва он чунин аст: шабе ки то саҳар бедор будам, мушаваш тангдил ночор будам, нахуфтам доштам умедворӣ, диламро мефишорад интизорӣ. Интизорӣ як қисмате аз чароғи абадӣ аст. Мегуфтед ки дар ҳамин интизорӣ, дар қисмати интизорӣ шоир дар бораи чӣ нақл мекунад? интизорӣ кашидани шоир аз он буд ки вақте ки субҳ медамад, ӯро ду воқеаи хеле аҷибе дар пеш буд. яке шиносоӣ шудан ва мулоқот намудан бо устод Садриддин Айнӣ ва дигаре ба таваллудхона рафта фарзанди худро дидани шоир буд. Ташаккури зиёд. Хуб, дар бораи чӣ тавр вохӯрдан дар дигар қисматҳои достон ба мо нақл мекунад ва он қисмате ки нақл мекунад шоир дар ин бора чӣ ном дорад? Мулоқоти якум. Хеле хуб. Пас аз мулоқоти якум бо чӣ меояд? баъд аз мулоқоти якум мулоқоти дуюм меояд. Ташаккури зиёд. Мо умедворем ки дар оянда шумораи асарҳои мутолиа менамудаи шумо боз ҳам зиёдтар мешаванд, ҳамин тавр не? Ва шумо дар озмуну
олимпиадаҳои гуногун иштирок карда сазовори ҷойҳои намунавӣ мегардед. Ва тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми шумораи навбатии барномаи фурӯғи субҳи доноӣ ки аз муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 45 ноҳияи Варзоб пешкаши шумо гардонидем. Дар шумораҳои минбаъда низ мекӯшем то шуморо бо ҳунару маҳорати беҳтарин китобхонони Наврас ошно гардонем. Ва бо телевизиони Баҳористон буданро фаромӯш насозед. То барномаҳои навбатӣ хайр.